гап добрай баъзе осмон рангу хай бигем имрона гуфтани одам тема провар ки этай ма 25000 қарзори ман аввал нафаҳмидам 25000 рубл буд шонизатсия буда ҳама сторис кардам гуфтам ки ман пага хонаи бароншон мерам гуфтам чӣ ба шумо ана як тафид намекунин накадин мо пасоти бояд мекардем ну чӣ хел бугум ҳамин идеяи батли бароншон чӣ хеле пайдо шид ва кадом тараф пайдо шид ман ягон вақт шонем сида визов намепартом ва нахоҳам партов мефтан ту зури ё ки барон ба гуфтам ту барон зура надошт конкурент мехадаш тоқа буд фата салон селфи инстаграм неми чизора бибинанд озана ко талоқ треба мекунам вақта ақиб мегардондӣ чӣ чиза алиш мекардӣ охирон воре ки ман раҳмати врачкам гузашт ҳамун шабе ки комада ғалтид гуфта буд ки пага қатид консерт бар ман гуфтам не машин дар ҷо нест ман қади бачаҳо бисёрӣ мерам